Ина. О, тарҷону зания. Хотири пешрафти YouTube канали мо як лайк, як комментар дареғ надор бародарҷон. Ҳар чизе ки мекунам барои роҳату хушҳолии шумо мекунам бародарҷон ки ҳамиҷода ё Аллоҳи меҳрабон. Ана эй қати бародарҷон, ира медонӣ чӣ меган? Ира руғани яхӣ меган. Рост дар духовка мемонемш иншааллоҳ. Бародарҷон, ҳо мера чакара метад номаколу мезани. Не, айна халтара биё. Ма қурбони сару пои ту мешам модари ман, яъне модари ҳамамон бародарҷоно. Ба ҳам хотир ҳар гоҳе ки номи модарам мегирем, бовар ки баъзе нафарҳое ҳастанд ки модар надоранд, оби чашмошон шаш қатор меравад. Ҳашт насузо. Мара дидесе? Раҳим Продакшн. سلامتی خوبه؟ وطن اگجوش میشه برادر. اینا دیگه مراتب آماده سه اکرم اینجا گفتن ختم ویدیو کنیم. گفتنیم که اگه جونو همین هجومات سنت پیغمبر صلی الله علیه و سلم. ما اینا یا بر اومدم اکم یونو گوپیو غمی دود خدا را شکر الحمدلله خیلی بهتر شدم. اینا کرد اومدم نصیب ان شاء الله ایثار میگیرم. شفاش الله میتونه که ثواب میشه. بهترین. هزار احمد باکی عبدالله کی از سخنهای بهترین باشه. سلامت باشین. هزار احمد آقا جون. آمد باشین. خوش آمدید برادر جان. شما میتونید برادر جان در هجومه ما نه اینکه فقط هجومه است، کاستاپراف، مانوال مساج، بغیر مساج پروستاتیت دیگه همه نمودی مساج ها الحمدلله که هست. برای فهمیدن شما در زیر نوار نمرای ما وجود داره، ان شاء الله بنویسین و با شما با عادی کردن میفرمایید. همه کسا خوش آمدید. نور دیده تاج سر. ассалому алайкум ба кулли тамошобиноне ки ин лаҳза аз ютуб канали Раҳим Продакшн моро тамошо кардед. Дӯстони азиз, умедвор ҳастам ҳар як шумо тансиҳату хонавода ҳастед. Худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад дар ин барфи зебои Тоҷикистон. Дӯстони азиз, аз ҳама сипоси бисёр мегӯм ки навори якума кардем, бениҳоят дастгирӣ хуб кардем ва гуфтем ки акай Раҳим як қурутоби тоҷикӣ, ки як қурутоби тоҷикӣ имрӯз иншааллоҳ барои шумо қурутоба пешниҳод мекунем, мебинед, роҳат мекунем дар ватани азиз. Ҳозир мардума ҳамаро хабар мекунем барои қурутоба бародарҷон. Лек ман як тавақ мекунам барои шумо қурутоба мекунам ки бародарҷон тамошо ки дар ҳаққам дуо ки беҳтарин чиз мешавад. Ба хотири пешрафти YouTube канали мо як лайк, як комментар дареғ надор бародарҷон. Ҳар чизе ки мекунам барои роҳату хушҳолии шумо мекунам бародарҷон ки дар ғарибӣ ҳам бошед навора тамошо кунед, бини ҳаловат баре ки ватани азиза нигоҳ ки мо хеле барфора дар Москва будем, дар Тоҷикистон орзу мекардем, тӯли чанд сол буд хеле барфо набуд. Худоро шукр иам шид. Ҳозир мерем қурутоби тоҷикӣ. Фикртона боз дар комментария нависен, иншааллоҳ ки як қурутоби хуби очагӣ мекунем ки ҳама мардуми Кулоб, мардуми Хатмозамина ба номи қурутоб мешиносанд, мардуми Хуҷанда ба номи ош, мардуми Помира барои меҳмондоришон, ҳар як каса барои дӯстдоришон. Бародаро мерем, рафтем. Азиз, якмина сар мекунем ай дохтани об барои қурутоб кардан. Ина як оба медозем иншааллоҳ, оби гарм, дуюм камтар намак, баъд ина сеюм руған, як пиёла руған медозем барое ки мо расчоти як патира мекунем, чорум камтар дрож, аввал орда медозем, камтар орд ина тайёр кардан ки ресеп барои ҳар яки шумо иншааллоҳ ки хубай. Варақ фатирӣ мекунем, фатири простой не, қават қават фатирай ку ай ҳаму мекунем. Ана бародарони азиз, ина тайёр кардани фатир. Ҳозир ина фатира мешава иншааллоҳ. Ина бародаро аллакай тайёр шид ина фатири мо. Ҳозир ду тақсимш мекунем ки барои варақ варақ боло ба болош мекунанд. Ина ина хелеш мекунем грамаки мо уже аллакай опытмон баландай. Ана ина ду ташид и 10-15 минут меса ки хича бигира. То кардан ина ҳар шабари бабар мемонем. Иншааллоҳ ки бо дар духовка мондана бояд асосан дар дек не ки дар духовка мекунем барои ки шумо медонед ки мо ма Шира мегирем ҳозир ай пеши. Дар ҳақиқатан барф барф, яъне пеш бародаро да ҳамиҷода, ё Аллоҳи меҳрабон. Ана эй қати бародарҷон, ира медонӣ чӣ мегӯянд? Ира рӯғани яхӣ мегӯянд, рӯғани хазар, ки ира мо ай чӣ гирифтагӣ медонӣ? Ай шир. Болои шир да мегири, ях мекуна, медозиш, бани рӯғани яхӣ мекунӣ, қуртова аҷоибот мешава. Ина ана мира ҳозир мерем, ҳуй мекунем барои шумо бародаро, мекунем, тамошо кунем. Ҳар кадомет ки дар ҳамҷо бошӣ, ҳамин хел бика бародарҷоном, иншаалло бих. Ина братчика марам нигоҳ кун, рӯғани яхира задагӣ чӣ хела, чӣ хела. Бием бугу бихӯре намтарӣ. Алла бародаро, баъди ба ҳамед як қуртол як ҳафта балисода хоб мере, ӯша мекунем. Рафти бачаҳои мара нигоҳ, чӣ кор кесем, бачаҷонои ма? Қуртовай шумо ях намекунем, бачаҷоно? Э, мардуми ғариб абге, бия қурутов бихӯрен. Ина кардани фатирмон, ина ҳозир тинақш мекунан иншаалло. Варақ фатири гуфтагимон ана миёй бародаро, бо гулш мемонам. Ана ана бародарҷонои азизм, ина тайёр шид, мебарам рост дар духовка мемонемш иншааллоҳ. Ана бародарҷон, ина мондемш. Бародаро, дар барфи живой помидор ина дар Тоҷикистон ҳам ёфт мешавад бародар. Фақат дар масалан ин иҷода ина лагана мемонем болои барфи. Одамо мегӯянд ки дар хона реза намекунед, дар хона реза намекунед. Интересный болои барф қурутҳо ҳамияй бародарҷонон. Ози рӯғани яхира вақте ки мемонем гарм мешавад, баъд дар болош мерези, ҷиз биз ку, анам ҳолат ай ҷононайда. Бародарҷоно, пиёза реза кем, навбати памадрҷон. Ягон ҷо дидагӣ нести бародарҷон. Ҳо, мера чакара метад, номаколу мезани. Не, айна халтара биё, и халтаи сернок тари хордиш мекунӣ, саҳар мехези, унум говое ки пенсионер ара халари шир мета. Ина бародарҷон, ина майда гӯям, ай ҷош тари мехӯрдем ҳамиз чиша. Мерем. Чо каси ака? Додарам Эҳсонҷон, рӯғане ки ай дуруни барф гирифтем ку, хоб, ай ана мо ов мекунем барои қурут, зеби қурутҳо рӯғани яхаи, рӯғане ки 5 сум ай бозор мехари, 10 сум намехари, хери рӯған намешава. Чиста деҳқония? О, и инами чиста деҳқония ки ҳозир миёранаш хазарҷон, очаҷон, қанду асали ҷон мешава. Анамо анамош дар забону ҷону мешава, мешава. Диди модар чӣ хел ширинай, ҳама кор кеса бо модар дар болои саршон истодагиай, барое ки гапи модар тез медава. Мега ку ма қурбони сару пои ту мешам, модари ман, яъне модари ҳамамон бародарҷоно. Ба ҳам хотир ҳар гоҳе ки номи модарам мегирем, бовар ки баъзе нафарҳое ҳастанд ки модар надоранд, оби чашмошон шаш қатор меравад. Ҳар касе ки модар дорад, барои меҳрубонии модар ҳама вақт дар ҳаққи модаро дуогӯ бошем, ки модар ҳаст ки мо ҳастем. Мегӯянд ку қолу бари ман, очаи ман. Бурак Покиза турецкий да мегзарем. Ана бародарҷон, ина шогирд. Биёй пеш ина рӯғани зард ки ҳама меҳнати модарай ба ин келинои ҳозира бошад, дар хона на рӯған мемона, на ягон чӣ. Ана бародарҷон, ира рӯғани яхӣ мегӯянд. Ин ба дараҷае мешавад ки канданаш ҳатто қин мешавад. На ки ина мо меканемш, ба ҳар ҳол ира мо мехӯрем. Мешавад. Басе бародарон. Ана бародарони азиз, чакара мо айқата гирифтем, дари задем, задем, ҳамин ҷурғот чака шуд бародарон. Ҳозир мерасем, ҳамин раст чӯтаки худмон мегирем, иншааллоҳ беҳтарин мешавад. Ина чакае ки таж барфдор бародаро, қизиқиш ҳамия. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ина ана и барои хушрӯ шиданаш бародаро камтар пиёзи дигарам мепартоемаш. Ина камтар пиёзам мепартоемаш. Вақте пиёза партохтем, ай помадрои фархор камтар каки дигар помадри фархорро медозем. Ана помадри фархорро дохтем, иқати я мекоемаш. Ана дӯстони азиз, фатири гарма ай чакдони духовкагӣ мегирем, меёрем. Рафтем. Ина бародарҷон, фатири сияҳак, фатири сияҳак ана хел мемонемаш. Кадрда сачоқ ҳозираша дар кор нест. Хуб, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Оҳ, ана диде бародар, и ҳамин хел варақ варақе бародарҷону. Э субҳоналлоҳ, як чи рӯғандор омадагия. Не ки мо чӣ накардем, ҷурғода намак накардем. Ин фатире ҳаста ки орзу мекунӣ бародаро, ира фатири резон мегӯянд. Бисёр ҷода ҳар хел мекунанд, фатири сияҳ хати мекунанд, и амхеле варақ-фатир мекунанд. Ҳар кас ҳар хеле бародарҷон. Барои ҳамун мо тасмим гирифтем ки ҳамин чӣ кунем, варақ-фатир қати кунем. Варақ-фатир хуб мешавад иншоаллоҳ. Ана бас айшон додаро, бас. Ана пиёзи сари хурсор. Ина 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 дидӣ бародарҷон, нагӯ ки раим ай дастш наёмад. Ана оли чиша мерезем, баъд чиша медозем. Ҳамадаршам медозем. Эй ини тари овош қати ина ина чистона биёем. Аҳ, даҳанам ов гирифте. Бовар кар, дигар намедонам ки читон бигӯм. Ана ака ҷои қизиқи рӯғани таърифӣ банкача омадака. Ҳозир ана рӯғана мегирем, меёрем бародарҷонам. Бародаро, овоз шашнавидаси? Ина зрингас мекунад. Ина о тарҷону зария. Ана бародарҷон, ин шайни хел мекунӣ ки ташна шуда. Мара дидесе? Ана бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ина бародарҷон, дидӣ? Ана як чиз гуфтанем бародарҷон, ки ҳама каса бием бародарон ба хонаи мо. Мо мардуми дилкушодаем, ҳама каса мехӯрем қурутова. Шояд ки ягон ҷо ман хатогӣ карда бошам бародарҷон, ҳеҷ боки надорад. Зато барои мухлисон, барои подписчикон кардам. Ҳама каса як дастгирӣ мекунем ки 400 000 шава. Мо дар иштиёитон шумо бародаро бина як нола барои шумо бародар бигирам. Хуб,